ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаат муборак бошад. мусулмонони рӯи дунё аз тоҷикистони офтобрӯя ва кулли мусулмонони рӯи дунё саломи худро мерасонам. даставвал рӯзи саиди ҷумъаро такрор ба такрор ба ҳамаат муборакбод мегӯм ва барои заминҷунбии Афғонистон, зилзилаи Афғонистон ва мусулмононе ки дар Фаластин ҳастанд, дар ҷангу ҷадол гирифтор шуданд. худованди бузург фақат яна аз Тоҷикистон дар рӯзи саиди ҷумъа фақат дуо барои ҷабрдидагон заминларзаи Афғонистон ва барои ҷанги Фаластин даст ба дуо мебардорем. аз Тоҷикистон худованди бузург мушкили ҳар як мусулмони рӯи дунёро худованди бузург осон бигардона. поку парвардигоро чӣ тавре ки мо дида истодем ин хитон муҳтарам пешвои миллат мо Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ина кӯмак кардан ба мардуми заминларзаи Афғонистон, зилзилаи Афғонистон. ина хитон бинем бародарои азиз. худованди бузург фақат мо тоҷико, мо мусулмонон даст ба дуо мебардорем. поку парвардигоро мушкили ҳар як мусулмоно осон бигардонад. поку парвардигоро дар паноҳи исмати худаш нигаҳбон бошад. ҳама вақт дунё тинҷ бошад, амон бошад. ҳам ки дар ҳамин тоҷикистони мо бо замоноти автобрӯя бошаду дар лабони модаромон ҳама вақт чӣ хеле ки ханда ҳувайдост, алам ки ханда ҳувайдо бошад. ҳама вақт ки сулҳу салоҳ бошад дар ватани мо. поку парвардигоро дунё тинҷ бошад, дунё амн бошад. мо мусулмоно соҳу саломат он ба сар бибарем. ман ина бори дуюмай дар ҳамин масъала гап заистам ки дар заминларзаи Афғонистону мақсад дар ҷанги Фаластин дуюм борай ман барнома кардистам. худованди бузург ҳама вақт ҳама мо мусулмононро нигоҳбон бошад. поку парвардигоро дар ҳамин масҷидам фақат дуо мекунанд, фақат гап мезананд ки мақсад ки ина бинем ки дар Афғонистон чӣ гап шид, дар Фаластин чӣ гап шид. сарбаланду хонобод бошед. худо нигоҳбони ҳамаат. худо нигоҳбон. خیلی خدایی دو